ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза 12 мошинҳои фурӯшиянд ки беҳад мошини арзону қимат ҳама тарафа ҳаст. бародаро, мошинҳои беҳтаринанд. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. барои пешравии канали мо аз шумо мехоҳиш як дона лайка биҷиқед ва дар комментарии ҳатман фикрҳои худтонро бинависед ки хеле мошин маъқултон аст. раҳмати калон барои ҳамаи дастгиритон. худо нигаҳбонтон бошад. бародарои азизи ман, видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед. курси имрӯза дар рӯи экрани шумо. Якум мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz S-Class соли баромадаш 1998 солай. бародаро, сӯзишвории бензин газай, кузов седанай, объем мотор 2.4, коробка передачи автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мотор 2.4 ягон расход мега надорад. қарор дорад. мошин дар шаҳри Душанбе. нархша 67000 сомонӣ мега ки мега бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори бародаро Mercedes сафедай, касони харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошинча хубай мега. дуюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra F соли баромадаш 1996 солай. бародаро, сӯзишвори бензин газай, кузов хачибегай, объем мотор 1.6, коробка передачи механикай. мега срочно фурӯхта мешавад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷат дорад. кондитсионер мошин хай мекунӣ. кондитсионерам кор мекунад. мошина фақат мегирӣ, хай мекунӣ. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 26000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касони харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. сеюм мошини фурӯшӣ. Opel Zafira соли баромадаш 2007 сол аст. сӯзишвори дизелай бародаро, кузов караванай, объем мотори 1.9, коробка передачи автоматай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад мега. ягон камбудӣ надорад. мотор ҳамаш қоидавия. мошин навай, мақсад ягон пачкашам бигем дурӯғгӯ намешем бародаро. ина мошина худтон бинед. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархша 58000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. растамошка кагияй. касоне ки харидори бародаро, ина мошина худтон бинед. мошин қарор дорад гуфтем дар шаҳри Хуҷанд. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед. ина мотора худтон бинед, пачкаай. чорум мошини фурӯшӣ. Toyota Camry соли баромадаш 2017 солай. бародаро, сӯзишвори бензини холиай, кузов седанай, объем мотор 2.5, коробка передачи автоматай. мошин алиш мега намешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархша 267000 сомонӣ мега. мошинча хубай мега. ягон камбудӣ надора, расход надора, ҳуҷҷатам дорад. растамошка кардагиай бародаро. нархаш 267000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин пурсон шавед. мошинча хубай, салон кожния. ина бародаро худтон бинед. панҷум мошини фурӯшӣ. ина бародаро, трактори фурӯшӣ соли баромадаш 2008 солай. сӯзишвори хай дизелния. трактор балонош наван мега. тлешка дорад. дига чизошам ҳаста. бисёр чиз мега. камбудӣ надора. ба ягон сечкаи созам бошад алиш мешавад. нархша 70000 сомонӣ мега. трактор хубай мега. ягон камбудӣ надорад. балонош наван. трактор қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомеъ. касони харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед. шашум мошини фурӯшӣ. Hyundai Sonata соли баромадаш 1998 солай. сӯзишвори бензин, кузов седанай, объем мотори 1.8, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мега қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомеъ. нархаш арзонай бародаро, 15000 сомонӣ ки бо мега савдо карда мешавад. касоне ки харидори бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин пурсон шавед. мошинча мега ягон камбудӣ надора, фақат мегирӣ, хай мекунӣ. марҳамат занг занед. ҳафтум мошини фурӯшӣ. ина бародаро, Mercedes-Benz боркашакай, одамкашак. дизелния, сӯзишвори дизелния, кузов фургон.
объем мотор dvd коробка передачи механика мошин айб надора мотор 5 тага простой балонош наванд ягон камбудӣ надорад мега мошинчаи хуб мошин қарор дорад дар ноҳияи ашт нархаш 70000 сомония бо савдо карда мешавад касоне ки харидори бародаро рақамҳо дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед ҳаштум мошини фурӯшӣ ваз 2107 соли баромадаш 1991 сол аст сӯзишворӣ бензин газай бародаро кузов седан объем мотор 0,8 коробка передачи механика мошин камтар кор кардааст камтарак мега кор кардагиай мошин қарор дорад дар ноҳияи ашт нархаш 6200 сомония 6200 сомонина бародаро мошин арзон нархаш 6200 сомонӣ касоне ки харидори бародаро рақамҳо дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед мошини арзонро аз даст надиҳед нӯҳум мошини фурӯшӣ Chevrolet Cruze соли баромадаш 2011 сол бародаро сӯзишворӣ бензини холия кузов седан объем мотор 1.6 коробка передачи механика мошин хуба ягон камбудӣ надорад 4 баллон навай коробка документош наванд ҳама чиз 100% мошин хубай мега ҳама чизаш кор мекунад мошин қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ нархша 85000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад ина бародаро дуруни мошина худтон бинед мошин мега аҷоибота ягон камбудӣ надорад салонаш кожнияй касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед бештар маълумотро пурсон шавед нархаш 85000 сомонӣ даҳум мошини фурӯшӣ Daewoo Damaz соли баромадаш 1999 сол сӯзишворӣ гази холия бародаро кузов пикап объем мотор 1.4 бародаро 1.4 объем мотор коробка передачи механика ягон камбудӣ мега надорад ина мошин 4 баллонаш навай мега мотораш садай мошин қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ нархаш 27000 сомония ки бо савдо карда мешавад касони харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо ҳай 11 мошини фурӯшӣ Hyundai Veloster соли баромадаш 2015 сол аст сӯзишворӣ бензини холия кузов хачибегай объем мотор 1.6 коробка передачи автомат алиш мешавад ба Mercedes 2001 сол боша объем мотор 2.4 боло боша мақсад мошин мега мошин камбудӣ надорад мошин беҳад хуба ина бародаро худтон бинед рангаш фақат сирхай нархша 111000 сомонӣ мега мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтар Қурғантепа касоне ки харидори бародаро рақамҳо дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед бештар маълумотро аз соҳиби мошин пурсон шавед мошин мега ягон камбудӣ надорад фақат мегирӣ ҳай мекунӣ тамом ҳамаи чизаш қоидавӣ тоғрӣ кардагиай бародаро 12 мошини фурӯшӣ Mercedes-Benz S-Class соли баромадаш 1998 соли бародаро сӯзишворӣ бензин газай кузов седанай объем мотор 2.8 коробка передачи автоматай срочно мега фурӯхта мешавад дар ҳолати беҳтарин мега қарор дорад мошин ягон камбудӣ надорад 4 баллон навай телевизорам дорад бародаро мотораш садай гази евро 4 дорад мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтар Қурғантепа нархаш 85000 сомония салонаш кожнияй касоне ки бародаро харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед бештар маълумотро аз соҳиби мошин пурсон шавед мотораш ина нав пачка пашти бародаро марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо